Ассалому алайкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Марҳамат, навори нави моро тамошо кунед, обуна шуданро фаромӯш накунед ва лайкгузорӣ кунед. ширкати софсавдо он тахфифи якмоҳаи худро эълом мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. Хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод. Ленинград наздика, рай центр. Хонаи моай айнамиҷа сар мешава то инамиҷа 8 сотиқ замина. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Хона бо лойблок сохтагиай. ҳамватанони азиз, заборое мебинед ба сменблок сохтагиай. хона бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Айсрам раҳдора даруни хона. Чордар хона 8 сотиқ замин. байни якуму дуюм андова кардагиай. Бисмилла. Масъалаи об, свет мушкилӣ надорад. Бо светш доимӣ. Кухни гарнитур. Чизи чорашқати фурӯхта мешавад. Хонаи навбатии мо, дуюм хона. Сеюм комнатаи мо. Даре ки мебинед авсо як хонаи дига буд, ҳамон хона. Вона сиралка ҳама чизо қатиш туда мешавад.
درست شده. باغ چند لیتر بود؟ 300 لیتر بوچکا موندگی. کچالکای ما 21 متر چقری کندگیه. به ناسوس هم کار میکنه. آبش دائمیه. آبش اگرون میکنیم آبش پرده نمیشه. مسئله آب مشکلی نداره. آبش دائمی запасной бочка موندگی. тапчан чорум комнатаи мо دیدنخونه. площадка колонии دیگه. тапчан. اینجا حمومی بیرونه. ده حموم دورایت دادرونیت دبیام. موجود خونه ایدیه. اینجا نشون میدیم زمین خالی. چیز چورا موندگی. تا اونجا забор есть. заборش با کیرپیچی سمین بلوک کردگی. حجت‌های خانه همش 100% دانتون کردم اتیام به یگان مشکلی. یک بار دیگه تکرار میکنیم. بعد نرخ نوای خانه را میمونیم. خانه قرار دارد در ناحیه رودکی دهه دریابود. 8 سوتیق زمینه، 4 در خانه، یک کухня, دو حموم, 2 توالет و тапчан. об светш доимия. забор бо кирпичи семиблок сохтагиай. хона ба лои девол байни якуми дуюм андова мебошад. нархи хона бошад 700 000 сомон. бо савдо мешавад. номерои телефон 002 11 13 24. ҳуҷҷатҳои хона бошад ҳамаш 100% бе ягон мушкилӣ ба номтон карда медиҳам. худованди меҳрабон нигаҳбонатон. номерҳоро мондем. занг занед бо айпешӣ омада бинед маълумоти пурра бигиред.